ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилооти ахборон мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. имрӯз дар барнома тағйирёбии иқлим ва коҳиши захираҳои об аз масъалаҳои ҷаҳонист. дипломатияи обу иқлим аҳамияти бештар пайдо карда, дар ин зимн тоҷикистон ҳамчун кишвари ташаббускору пешсаф саҳми худро дар ҳалли мушкилоти обу иқлим дар сатҳи минтақавӣ ва байналмилалӣ қавитар мегузорад. саноат пояи муҳими рушди кишвар, амалӣ намудани ҳадафҳои стратегӣ, андешидани тадбирҳои зарурӣ ва татбиқи лоиҳаҳои нави саноатӣ дар мамлакат. тоҷикистон дар роҳи созандагию пешрафт гомҳои устувор мегузорад. ҳадаф таъмини зиндагии беҳтари мардум ва рушди устувори кишвар. сарсабз кардани кӯчаҳо, боғҳо ва заминҳо на танҳо ҳавои тоза ва зебоии шаҳрро таъмин мекунанд, балки саҳми тоҷикистонро дар мубориза бо тағйирёбии иқлим ва беҳдошти экосистема нишон медиҳад. идомаи ниҳолшинонӣ дар кишвар. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. бо назардошти шиддат гирифтани тағйирёбии иқлим ва таъсири он ба манобеъи обӣ, масъалаи ҳифзи прияхҳо ба яке аз мавзӯъҳои муҳими рӯз табдил ёфтааст. ҷумҳурии тоҷикистон бо пешниҳоди tashabbusҳои байналмилалӣ дар самти ҳифзи прияхҳо ва истифодаи устувори захираҳои обӣ саҳми назаррас мегузорад. ҳамкорамон иброҳим назруллозода дар бораи аҳамияти ин иқдомҳо ва нақши он дар ҳифзи муҳити зист гузориш таҳия намудааст. таваҷҷӯҳ намоед. тағйирёбии иқлим аз умдатарин мушкилоти ҷаҳон боқӣ мемонад. мора зарур аст ки ба масъалаи обшавии босурати пиряхҳо ки дар натиҷаи паёмадҳои тағйири иқлим сурат мегирад таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намоед. пиряхҳо сарвати нодири табиат ва кафили амнияти обии башариятанд. обшавӣ бо суръати пиряхҳо имрӯз ба яке аз таҳдидҳои ҷиддии глобалӣ табдил ёфтааст. коҳиши пиряхҳо ба захираҳои об, афзоиши офатҳои табиӣ, халалдоршавии низоми экосистемаҳо ва амнияти озуқаворӣ таъсири мустақим мерасонад. дар чунин шароит таъхир дар андешидани тадбирҳои муштарак метавонад паёмадҳои ҷуброннопазир ба бор оварад. тағйирёбии иқлим дар ҷумҳурии тоҷикистон низ сол то сол бештар эҳсос мегардад. танҳо дар солҳои 2020-2023 дар кишвар 1826 ҳодисаи табиӣ аз ҷумла сел, ярҷ ва обхезӣ ба қайд гирифта шудааст. дар 2 даҳсолаи охир ҳарорати миёнаи солона дар кишвар то 1,3 дараҷа баланд шудааст. пешгӯиҳо нишон медиҳанд ки то миёнаи аср ин нишондиҳанда метавонад то 2 дараҷа ва то охири асри 21 то 4 дараҷа афзоиш ёбад. аз қадимулайём тағйир ёфтани иқлим мавриди омӯзиши олимон қарор дошт ва ин дар тамоми садсолаҳо боз ба як миқдори муайян тағйирёбиҳои иқлимӣ, тағйирёбии ҳарорат, миқдори боришот, вазидани шамолҳо мушоҳида мешуд ва ба қайд гирифта мешуд. вале дар солҳои охир, дар асрҳои охир ин нишондиҳанда ба таври назаррас аён гашта истодааст ва мо шоҳидии он ҳастем. яке аз паёмадҳои нигаронкунандаи ин раванд коҳиши пиряхҳост. дар ҳудуди тоҷикистон зиёда аз 13 000 пирях мавҷуд буда, онҳо тақрибан 60% ҷараёни дарёҳоро таъмин мекунанд. дар як асри охир беш аз 30% ҳаҷми пиряхҳо кам гардида, қариб 1000 пирях пурра аз байн рафтааст. тибқи тадқиқотҳои гузаронадаи олимон, маркази обу савосанҷии осиёи марказӣ ки дар шаҳри алмато вуҷуд дорад, махсусан тағйиротҳои шадиди ҳарорат дар осиёи марказӣ ба назар мерасад ки дар қимати миёнии баландшавии ҳарорат дар меъёри муқарраршуда ба 0,6 то 1 градус зиёд шудааст. коҳиши захираҳои ях ба соҳаи кишоварзӣ низ таъсири манфӣ мерасонад. беш аз 60% аҳолӣ ба кишоварзӣ машғул буда, 90% заминҳои кишоварзӣ ба обёрӣ вобастаанд. бе татбиқи чораҳои мутобиқшавӣ, талафоти ҳосилнокӣ метавонад дар баъзе минтақаҳо то 30%-ро ташкил диҳад. дар ин замина
ҷумҳурии тоҷикистон таҳти роҳбарии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон тадбирҳои муассир андешида истодааст. қабули стратегияи миллии мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим то соли 2030 заминаи ҳуқуқиву институтсионалиро барои ҳифзи захираҳои об, рушди кишоварзӣ ба иқлим мутобиқ ва тақвияти низоми огоҳии барвақтӣ фароҳам овард. бо пешниҳоди тоҷикистон маҷмӯи умумии созмони милали муттаҳид соли 2025-ро соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон намуд ва 21 мартро рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо муайян кард. ин иқдом тоҷикистонро ҳамчун давлати пешсаф дар масъалаҳои обу иқлим муаррифӣ менамояд. ҳифзи пиряхҳо имрӯз танҳо масъалаи як кишвар нест, он масъулияти муштараки ҷомеаи ҷаҳонӣ мебошад. тоҷикистон бо сиёсати дурандешона ва ташаббусҳои созандаи худ нишон медиҳад ки бо иродаи қавии сиёсӣ ва ҳамкории байналмилалӣ метавон захираҳои ҳаётан муҳимро ҳифз намуда ояндаи устуворро таъмин кард. дар давоми 5 соли охир дар ноҳияи қубодиён бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ 152 иншооти таъиноти гуногун ба истифода дода шуд. ҳоло дар ноҳия бо саҳми сокинон ва соҳибкорон сохтмони дигар иншоот ҷараён дорад. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. бо ҷонибдорӣ аз иқдомҳои бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сокинону соҳибкорони ноҳияи қубодиён дар анҷоми корҳои созандагӣ саҳми муносиб гузошта истоданд. бахшида ба эълони соли 2026 ҳамчун соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ 300 рӯзи созандагиву бунёдкорӣ ва масъулият барои ояндаи дурахшони ватан дар ҳамаи ҷамоату деҳоти ноҳия бунёди роҳу пул, таъмиру азнавсозии муассисаҳои таълимиву сохтмони симхонаҳои иловагӣ мароми тоза дошта ҳадаф аз ба роҳ мондани ҳамин гуна амалҳои бунёдкорона ин беҳтар гардонидани сатҳу сифати таълим, фароҳам овардани инфраструктури зарурӣ ба аҳолӣ ва муҳимтар аз ҳама сазовор ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатӣ унвон мегардад. дар доираи иқдомҳои созандагӣ ба рушди соҳаи варзиш ва муҳайё намудани шароити мусоид ҷиҳати ҷалби ҷавонону наврасон дар ноҳияи қубодиён таваҷҷӯҳи хоса равона мегардад. варзишгоҳи ҷамоати деҳоти ба номи кайқубоди ноҳия ки солҳо ба таъмири ҷорӣ ниёз дошт ҳамакнун бо саҳми сокинону шахсони саховатпеша таъмиру таҷдид гардида истодааст ки баъд аз пурра мавриди истифода қарор додани он дӯстдорони варзиш ба тамрин ва бозиҳои шавқовари варзишӣ фаро гирифта мешаванд. айни замон ҷиҳати сифатан анҷом бахшидани корҳои сохтмонӣ дар иншооти ҷашнӣ аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия назорат ба таври ҷиддӣ ба роҳ монда шуда то таҷлил аз ин санаи фархунда тамоми иншооти дар нақша буда пурра сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. баҳри боз ҳам тақвият бахшидани чунин иқдомҳои бунёдкорӣ ҳамзамон бо ҷалби тамоми қишри фаъоли ҷомеа дар ноҳияи қубодиён тадбирҳои сабзгардонӣ аз ҷумла шинонидани ниҳолони ҳамешасабзу ороишӣ дар кӯчаву хиёбонҳо ба роҳ монда шуда истодааст ки ин дар тозаву озода ва сарсабзу хуррам гардонидани як гӯшаи диёр мусоидат мекунад. шоҳзода самандар мусои нурмуҳаммад, ноҳияи қубодиён, ахбор. дар шаҳри истаравшан ба рушди соҳаи саноат таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад. ҳоло дар шаҳр 106 коргоҳу корхонаи саноатӣ фаъолият дорад ки 75 намуди маҳсулот истеҳсол мекунад. маълумоти бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. дар шаҳри исаравшан ба рушди соҳаи саноат, истифодаи самараноки захираҳои мавҷуда ва корандохтани хатҳои нави технологӣ, зиёд намудани номгӯи маҳсулоти саноатӣ ва ташкили ҷойҳои нави корӣ аҳамияти махсус дода мешавад. алҳол дар 106 коргоҳу корхонаҳои хурду бузурги саноатии шаҳри исаравшан зиёд аз 75 номгӯи маҳсулот истеҳсол карда мешаванд ки 35 номгӯи он воридоти вазкунанда маҳсуб меёбад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сими стандарт аз ҷумлаи корхонаҳое ба шумор меравад ки талаботи бозорҳои дохилии шаҳру ноҳияҳои вилояти суғдро қонеъ гардонидааст. корхонаи мазкур дар асоси дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз ҷониби соҳибкор ҷамшед маҳмудзода дар масоҳати 1.2 гектар бунёд гардидааст. дар корхона асосан симтӯрҳо бо андозаҳои мухталиф, мех, панҷараҳо ва дигар маҳсулоти аз сим сохташаванда истеҳсол гардида бо нархҳои дастрас ба бозорҳои шаҳру ноҳияҳо бароварда мешавад. масъулини коргоҳи мазкур азм доранд ки дар оянда бо васеъ намудани ҳудуди корхона ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ва теъдоди кормандонро зиёд намоянд.
намоянд. боиси фараҳмандӣ аст ки дар робита ба эълон гардидани солҳои 2022-2026 ҳамчун солҳои рушди саноат ва дар доираи эълони соли вусат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ дар шаҳри Исаравшан сохтмони боз як корхонаи нави плитабарорӣ ба роҳ монда шудааст. мо тасмим гирифтем ки корхонаи плитабарориро бунёд намуда ба истифода диҳем. иқтидори истеҳсоли корхона дар як рӯз зиёда аз 200 метри мураббаъро ташкил медиҳад. қайд кардан зарур аст ки алҳол мардуми созандаву бунёдкори шаҳри Истаравшан дар партави ҳидоятҳои ғамхоранаи роҳбари давлат ба бунёди корхонаҳои нави саноатӣ, иншооти соҳаи маорифу тандурустӣ ва хизматрасониву маишӣ камари ҳиммат баста бо ин васила мехоҳанд дар рушду пешрафти Тоҷикистони беҳиштосол саҳми назаррас гузоранд. Фирдавс Умарзода, Орзу Маъруфзода, шаҳри Истаравшан, Ахбор. ман бо духтарам ифтихор дорам. таҳти ҳамин унвон имрӯз дар шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи ҷаҳонии бонувон ва наврӯзи байналмилалӣ форуми ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. чорабинии мазкур бо ибтикори Кумитаи кор бо занон ва оила назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир шуда, ҳадафи он эътироф ва дастгирии бонувону модарони муваффақи тоҷик мебошад. гузориши хабарнигорони мо. дар шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи ҷаҳонии бонувон ва ба истиқболи ҷашни байналмилалии Наврӯз форуми тантанавӣ таҳти унвони «Ман бо духтарам ифтихор дорам» баргузор гардид. чорабинии мазкур бо ибтикори Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони руш доир шуд. дар кори форум намояндагони сохторҳои давлатӣ, бонувони муваффақ, шахсиятҳои шинохта, фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ ва коршиносон иштирок намуданд. нахуст наворе дар бораи саҳми занон дар давраи ташаккул ва рушди Тоҷикистон ҳамчун арзгузорӣ ба бонувони барҷастаи кишвар намоиш дода шуд. зимни баргузории ҳамоиш иброз гардид ки ҳадафи асосии форум муаррифӣ, эътироф ва дастгирии бонувону модарони муваффақи тоҷик мебошад ки бо дастовардҳои худ Тоҷикистонро ҳам дар дохили кишвар ва ҳам дар арсаи байналмилалӣ ба таври шоиста муаррифӣ намуданд. форуми мазкур ҳамчун платформаи муҳим барои мубодилаи таҷриба ва илҳомбахши занону духтарони арзёбӣ гардид ки дар бахшҳои гуногун аз ҷумла илму маориф, фарҳанг, санъат, соҳибкорӣ, навоварӣ, варзиш ва фаъолияти ҷамъиятӣ ба дастовардҳои назаррас ноил шудаанд. дар доираи форум 36 иштирокчӣ аз рӯи 5 бахш муаррифӣ гардиданд. форуми «Ман бо духтарам ифтихор дорам» ҳамчун қадами муҳим дар самти тақвият, нақш ва мавқеи занон дар ҷомеаи Тоҷикистон арзёбӣ гардида ба рушди иҷтимоӣ баробар, фарогир ва пойдории кишвар мусоидат хоҳад кард. ҳамчунин баҳри болидароҳии иштирокчиёни форум барномаи фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандони шинохта пешниҳод гардид. ҳамасола дар кишвар 14 март рӯзи кормандони мақомоти прокуратура таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат имрӯз дар прокуратураи генералӣ ва дигар мақомоти прокуратураи шаҳру ноҳияҳои кишвар чорабинии идона доир шуд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. бо ворид намудани парчами давлатӣ ва садо додани гимни миллӣ, маҷлиси тантанавӣ бахшида ба иди касби кормандони мақомоти прокуратураи ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳузури роҳбарият ва собиқадорони мақомоти прокуратура оғоз гардид. прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба таърихи таъсиси мақомоти прокуратура хизматҳои бесобиқаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бунёд ва таҳкими мақомоти прокуратураи ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони истиқлол, нақши мақомоти прокуратура дар барқароркунии сохти конститутсионӣ ва сулҳу субот дар ҷомеа, таъмини қонуният, тартиботи ҳуқуқӣ, мубориза бо ҷинояткорӣ, ҳифзи ҳуқуқ озодиҳои инсон ва шаҳрванд, манфиатҳои давлат ва ҷомеа ибрози назар намуданд. боиси тазаккур аст ки айни ҳол мақомоти прокуратура дар самтҳои назорати риояи иҷрои яхелаи қонунҳо аз ҷониби вазоратҳо, кумитаҳои давлатӣ ва дигар идораҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, мақомоти худидоракунии маҳаллӣ, мақомоти идораи ҳарбӣ, мақомоти назорат, бонкҳо, корхонаҳо, муассисаҳо, ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва динӣ, ҳизбҳои сиёсӣ ва иттиҳодҳои дигар сарфи назар аз тобиати мансубият ва шакли моликияти онҳо аз тарафи шахсони мансабдори онҳо, инчунин ба қонунҳо мутобиқ будани санадҳои ҳуқуқие ки онҳо
мебароранд ва назорат ба риояи ҳуқуқ озодиҳои инсон ва шаҳрванд ки арзиши олӣ эътироф гардан аз тарафи ҳамаи сохторҳо ва шахсони мансабдоре ки бо фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ таҳқиқ ва тафтиши пешакӣ машғул мебошанд иборат мебошад. Дар идомаи маҷлиси тантанавӣ тибқи тартиби муқарраршуда 76 мутахассиси ҷавони прокуратура ки акнун дар роҳи хизмати содиқонаи қонун қадам ниҳоданд оид ба риояи софдилонаи конститутсия ва дигар қонунҳо, беғаразӣ ва адолат, мубориза бар зидди ҳар гуна қонунвайронкунӣ сарфи назар аз он ки онро кӣ содир намудааст, самаранок бурдани назорати прокурорӣ ва тафтиши пешакӣ, азиз доштани шарафи касбӣ, садоқатмандӣ, тозагии ахлоқӣ ва хоксорӣ савганд ёд намуданд. дар поёни маҷлиси тантанавӣ бо назардошти иҷрои намунавор аз вазифаҳои хизматӣ, меҳнати софдилонаю бенуқсон ба даст овардани муваффақияти шоён дар пурзур намудани қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ бахшида ба рӯзи кормандони прокуратураи ҷумҳурии Тоҷикистон як зумра кормандон ҳавасманд гардонда шуданд. мақомоти прокуратура дар иҷрои вазифаҳои худ мустақил буда фаъолияти худро бевосита ва аз номи давлат амалӣ мегардонад. барои татбиқи нишондодҳои қонун аз ходимони мақомоти прокуратура ихтисосмандӣ, заковат ва донишмандӣ, қавияиродагӣ ва адолатмандӣ талаб карда мешавад ки дар ин самт имрӯз мақомоти прокуратураи ҷумҳурии Тоҷикистон софдилона фаъолият мебаранд. дар сарпрокуратураи ҳарбии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. зимни суханронӣ таъкид карда шуд ки мақомоти прокуратура ҳамчун яке аз ниҳодҳои муҳимтарин дар таъмини волояти қонун, таҳкими тартиботи ҳуқуқӣ, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, инчунин дар ҳимояи манфиатҳои давлату ҷомеа нақши муассир дорад. фаъолияти садоқатмандонаи кормандони ин ниҳоди бонуфуз ҳамеша ба таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ, таъмини адолату қонуният ва устувории суботу оромии ҷомеа мусоидат менамояд. дар солҳои истиқлоли давлатӣ мақомоти прокуратураи Тоҷикистон чун дигар сохторҳои давлатӣ таҳаввулоти зиёдро аз сар гузаронида дар ҷомеа ҳамчун ниҳоди мустақил ва ҷавобгӯ ба принсипҳои демократии давлатдорӣ ҷойгоҳи шоиста касб намуд. дар ин давра барои фаъолияти самараноки мақомоти прокуратура заминаҳои устувори ҳуқуқии конститутсионӣ ташаккул ёфта, ваколату салоҳияти назоратию мурофиавии он дақиқ муайян карда шуд. боиси қаноатмандист ки кормандони сарпрокуратураи ҳарбӣ боиси баланди масъулиятшиносӣ, садоқат ба касб ва эҳтироми воло ба қонун вазифаҳои хизматии худро софдилона иҷро намуда дар таҳкими қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ саҳми назаррас мегузоранд. дар фарҷоми чорабинии тантанавӣ ба як қатор кормандони мақомоти прокуратураи ҳарбии кишвар рутбаҳои навбатии ҳарбӣ супорида шуд. мукаммалсозии низом дар фаъолият ва масъалаи таъмину баландбардоштани сифатнокии хизматрасониҳо вобаста ба талаботи меъёриву ҳуқуқӣ мақомоти прокуратура яке аз сохторҳои муҳими низоми давлатдорӣ ба шумор рафта. вазифаи асосии он аз таъмини волояти қонун, таҳкими қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ бо мақсади ҳифзи мустақилият ва соҳибихтиёрии мамлакат, ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, асосҳои демократии ҳокимияти давлатӣ, вазъи ҳуқуқии мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва дигар сохторҳо иборат аст. дар солҳои соҳиби истиқлолӣ мақомоти прокуратураи Тоҷикистон чун дигар сохторҳои давлатӣ таҳаввулоти зиёдро аз сар гузаронида дар ҷомеа ҳамчун ниҳоди мустақил ва ҷавобгӯ ба принсипҳои демократии давлатдорӣ ҷойгоҳи шоиста касб намуд. хоса прокуратураи нақлиёти Тоҷикистон имрӯз дар заминаи ҳамоиши касбӣ таъкид гардид ки барои фаъолияти самараноки прокуратураи нақлиёти Тоҷикистон заминаҳои устувори ҳуқуқӣ ташаккул ёфта, ваколату салоҳияти назоратию мурофиавии он таҳким бахшида шуд. дар умум самтҳои асосии фаъолияти прокуратура бо назардошти манфиатҳои миллӣ, ҳифзи арзишҳои истиқлолият, вазъи қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ дар мамлакат мушаххас гардиданд. ин аст ки заминаҳои рушд ва таҳкими фаъолияти прокуратураи нақлиёти Тоҷикистон низ ҳамчун ниҳоди муҳим бо дастовардҳо баҳогузорӣ мешавад. ҳамин тариқ аснои ҷаласа дар прокуратураи нақлиёти Тоҷикистон ки бо иштироки мутахассисону собиқадорон баргузор гардид, муҳимтарин мавзӯъҳои соҳавӣ бо масъалагузории дақиқ муҳокима шуд. дар ҷаласа ҳамзамон ҷиҳати андешидани тадбирҳои зарурӣ баҳри баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳо дар соҳаи нақлиёт тавсияҳои муҳим дода шуданд. ҳамин тариқ дар чорабини мутахассисон барои фаъолияти самарабахш ва дастовардҳои намунавии меҳнатӣ бо ифтихорномаву тӯҳфаҳо сарфароз гардиданд.
14 март ҳамасола рӯзи кормандони мақомоти прокуратура қайд карда мешавад. Ба ин хотир дар маҷлисгоҳи мақомоти прокуратураи вилоят чорабинӣ тантанавӣ баргузор гардид. Қайд гардид ки бо дастгирию ҳамхориҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз мақомоти прокуратура ба як ниҳоди муҳими давлатдорӣ табдил ёфта дар таҳкими сулҳу субот, таъмини волояти қонун ва рушду тараққиёти кишвар нақши назаррас дорад. Зикр гардид ки марҳилаи фаъолияти 34-солаи мақомоти прокуратура барҳало нишон дод ки ин ниҳоди бонуфуз тавонист дар давраҳои душвори таърихии давлатдориямон рисолати худро баҳри ҳифзу ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои давлат ва ҷомеа сарбаландона адо намояд. Маз дар солҳои соҳибистиқлолии мамлакат бо заҳматҳои хастанопазири пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имконият фароҳам омад ки мақомоти прокуратура чун дигар сохторҳои амниятию ҳифзи ҳуқуқ мустақил гардида заминаҳои ҳуқуқӣ ва моддию молиявии он ташаккулу таҳким ёфта, нақши он дар таъмини волояти қонун ва иҷрои талаботи низоми қонунгузории кишвар баланд бардошта шуд. Дар фарҷом ба бархе аз кормандони мақомоти прокуратура ифтихорномаҳо тақдим гардида собиқадорони меҳнат сарфароз гардонда шуданд. қисми дигари кормандони ин ниҳод бо рутбаву медалҳо ва ифтихорномаҳои прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонда шуда бо мукофоти пулӣ мукофотонида шуданд. прокуратура дар давраҳои гуногуни таърихӣ ҳамчун яке аз мақомоти муҳими назоратии фаъолияти худро ба роҳ мондааст. масъулин зимни роҳандозӣ гардидани ин тадбир махсусан таъкид доштанд ки дар солҳои соҳибистиқлолии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти мақомоти прокуратура марҳилаи нави рушдро тай намуда, заминаҳои ҳуқуқӣ ва ташкили фаъолияти он боз ҳам такмил ёфтанд. дар идомаи баргузории ҷамъомад ёрдамчӣ калони прокурори вилоят Хатлон суханронӣ намуда дар бораи таърихи таъсиси мақомоти прокуратураи тоҷик аз давраҳои аввал то ба имрӯз ёдоварӣ карда, саҳми кормандони ин ниҳоди қудратиро дар рушди прокуратура ва таъмини волояти қонун, риояи қонунгузорӣ, назорати иҷрои қонунҳо ва таҳкими тартиботи ҳуқуқӣ дар лаҳзаҳои вазнин барои ин миллату давлат муҳиму зарурӣ арзёбӣ доштаанд. дар чорабинӣ гуфта шуд ки кормандони мақомоти прокуратура бояд ҳамеша бо ҳисси баланди масъулият, содиқона ба савганди касбӣ ва бо эҳтироми қонун фаъолияти худро пеш баранд. ҳамчунин дигар баромадкунандагон оид ба фаъолияти ҷавонон дар ин мақомоти қудратии кишвар андешаронӣ карда қайд намуданд ки барои ҷавонон хизмат дар мақомоти прокуратура ифтихори бузург ва масъулияти ҷиддӣ мебошад. насли ҷавон дар мақомот талош менамоянд то ба дониш, малака ва садоқат ба касб фаъолияти худро ба роҳ монда, дар ҳифзи қонун ва адолат саҳми арзандаи худро гузоранд. дар идома аз ин собиқадорони соҳа низ бо суханронӣ аз таҷрибаи фаъолияти чандинсолаи худ ёдовар шуда ба кормандони ҷавон тавсия додаанд ки бо масъулияти баланд, поквиҷдонона ва эҳтиром ба қонун ва мардуми шарифи Тоҷикистон хизмат намоянд. ҳамзамон аз таваҷҷӯҳ ва қадрдонии собиқадорони соҳа аз ҷониби роҳбарияти мақомоти прокуратура изҳори хушнудӣ намуданд. дар фарҷоми ҷамъомади тантанавӣ барои фаъолияти пурсамар саҳми арзанда дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ ва хизматҳои шоён дар соҳаи ҳифзи ҳуқуқ як қатор прокуророни шаҳру ноҳияҳои вилоят Хатлон, ёрдамчиёни прокурори вилоят ва дигар кормандон бо раҳматномаи прокурори вилоят сарфароз гардиданд. ҳамчунин як гурӯҳ собиқадорони мақомоти прокуратура барои хизматҳои бисёрсола ва саҳми назаррас дар рушди ин соҳа бо тӯҳфаҳои арзанда қадрдонӣ шудаанд. аз ҷониби кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе як гурӯҳи муташаккиле ки ба воридот ва паҳн намудани доруи психотерапӣ машғул буданд муайян ва дастгир карда шуданд. аз ин гурӯҳ дар маҷмӯъ 1 114 800 дона капсулаи доруи преглабалин дарёфт ва мусодира карда шуд. дар ин хусус ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. доруи прегабалин ба истилоҳи ҷавонон лирика ки дар тиб барои муолиҷаи беморони гуногуни равонӣ, эпилепсия ва асабониятҳои шадид пешбинӣ гардида, танҳо бо дорухат ва тавсияи табибон фурӯш ва истеъмоли он иҷозат дода шудааст, вале солҳои охир истифодаи ғайримақсадноки ин доруи таъсирнок дар байни ҷавонон наврасон афзоиш ёфтааст. истеъмоли ин доруи сахттаъсир метавонад боиси гирифторшавӣ ба бемориҳои мушкилдавои равонӣ, вобастагӣ ва паст шудани қобилиятҳои иҷтимоию ҷисмонии ҷавонон гардад. то рафт доман паҳн намудани истеъмоли
ин доруи сахттаъсири психотропӣ кормандони мақомоти милитсияи пойтахтро дар канор нагузошт. бо мақсади нигаҳдошти солимии ҷомеа, пешгирии наврасону ҷавонон аз гирифторшавӣ ба бемориҳои нашамандӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе як қатор амалиётҳои оперативию назоратӣ баргузор карда шуданд. дар натиҷа як гурӯҳи қочоқчиону паҳнкунандагони асосии доруҳои психотропӣ ки бо мақсади ба даст овардани манфиати калони молиявӣ онро дар байни ҷавонон паҳн месохтанд муайян ва дастгир карда шуданд. дар рафти коркардҳои оперативӣ сарчашмаи асосии паҳнкунандаи ин доруҳои психотропӣ муайян карда шуд ки шаҳрванд аҳроров сабурҷон ғафурҷонович санаи таваллудаш 18 марти 1979 бо тахаллуси азизҷон сокини шаҳри истаравшани вилояти суғд муассиси ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сабурфарма ба шумор меравад. номбурда гарчанде иҷозатномаи махсус барои воридот ва хариду фурӯши якдухти доруҳои фарматсевтӣ, нигаҳдорӣ ва муомилоти моддаҳои психотропӣ ва прекурсорҳои дар тиб истифодашавандаро дошта бошад ҳам, вале зимни амалисозии фаъолияти тиҷоратӣ талаботи қонунро сарфи назар намудааст. дар рафти санҷиш муайян гардид ки тибқи иҷозатнома воридоти солонаи доруи психотропии прегабалин ба ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳаҷми умумии 600 000 дона капсула муқаррар шудааст. аммо номбурда бо мақсади ба даст овардани манфиати калони молиявӣ давоми ҳар 3 моҳ беш аз 1 млн 500 000 дона доруҳои психотропиро бо роҳи қочоқ вориди ҷумҳурии тоҷикистон намуда дар дорухонаҳо тариқи дигар ҳаммаслаконаш ба фурӯш мегузоштааст. ҳар сол 5-6 маротиба ба тоҷикистон доруи лирика ворид мекунанд ва дорухонаҳои шаҳр аз ман омада харидорӣ мекунанд. мутаассифона имрӯзҳо ин дору ғайримақсаднок дар байни ҷавонписарон ва ҷавондухтарон истеъмол шуда боиси вайрон гардидани қоидаҳои ҷамъиятӣ ва бетартибиҳо дар ҷамъият шуда истодааст. дар идомаи коркардҳои оперативӣ нафари дигари воридкунандаи доруҳои психотропӣ шаҳрванд қутбиддинов умедҷон фурқатович санаи таваллудаш 2 апрели 1988 сокини шаҳри истаравшани вилояти суғд дастгир карда шуд. номбурда низ бо истифода аз иҷозатномаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сабурфарма бо роҳи қочоқ доруҳои психотропиро ба кишвар ворид мекардааст. бурҳонов насимҷон соли таваллудаш 1992 сокини шаҳри ҳисор ва ҳалимов абубакр соли таваллудаш 1991 сокини шаҳри душанбе маводҳои психотропиро аз қутбиддинов умедҷон қабул намуда бе дорухат бо нархҳои гуногун ба шаҳрвандон ба фурӯш мегузоштанд. дар умум аз ин гурӯҳи муташаккил 605 800 дона капсулаҳои прегабалин ки 160 килограммро ташкил медиҳанд дарёфт ва мусодира карда шуданд. ман барои хариду фурӯши ин прегабалин машғулам. ман якин гуфтани шахс прегабалин мегирам 230 сомонӣ 310 сомон мефурӯшам. ҳаминҷа 80 сомон 90 сомон а як қутиш фоида ба даст меорам. инчунин зимни ба фурӯш гузоштани чунин маводҳои психотропӣ шаҳрванд назарзода шаҳбоз сокини 36-солаи шаҳри душанбе дастгир карда шуда аз номбурда беш аз 9000 адад чунин доруҳои психотропӣ дарёфт ва мусодира гардид. ӯ низ ин маводҳоро аз роҳбари гурӯҳ қутбиддинов умедҷон дастрас намуда ба дигар шаҳрвандон ба фурӯш мегузоштааст. дар рафти коркардҳои оперативӣ инчунин шаҳрвандон вафоҷони бег соли таваллудаш 1992 сокини шаҳри кулоб ва зубайдов сино соли таваллудаш 1990 сокини шаҳри бохтар дастгир карда шуданд. зимни кофтуков аз дохили воситаи нақлиёти номбурдагон дар ҳаҷми 70 000 дона капсулаҳои прегабалин дарёфт ва мусодира карда шуд. ман муддати 8 моҳ шуд ки дар тарафи саховат аптека дорам. ин доруҳоро ба маблағи 10 сомон бе дорухати духтур мефурӯшам. зимни пурсиш муайян гардид ки номбурдагон ин доруҳои сахттаъсири психотропиро аз шаҳрванд ғаниёв абдураҳмон абдумавлонович санаи таваллудаш 5 марти 1996 сокини шаҳри истаравшани вилояти суғд дастрас намуда ба дигар шаҳрвандон ба фурӯш мегузоштанд. дар идомаи коркардҳои оперативӣ аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт ғаниёв абдураҳмон низ дастгир гардида аз ин гурӯҳ дар умум 500 000 дона
капсулаҳои прегабалин ки 150 килограммро ташкил медиҳанд дарёфт ва мусодира карда шуданд. зимни тафтишоти пешакӣ муайян карда шуд ки ҳар кадоме аз дастгиршудагон бо тариқи занҷиравӣ ба ҳамдигар пайваст буда барои ба фурӯш гузоштани ин маводҳои психотропӣ вазифаҳои гуногунро иҷро намуда аз ин ҳисоб манфиатҳои калони молиявӣ ба даст меоварданд. дар натиҷаи ин амалиёти бобарори оперативӣ аз шаҳри душанбе 353 000 дона, аз шаҳри ҳисор 441 800 дона, аз шаҳри турсунзода 50 000 дона, аз шаҳри кӯлоб 100 000 дона, аз шаҳри бухтар 40 000 дона, аз шаҳри ваҳдат 60 000 дона, аз ноҳияи рудакӣ 45 000 дона ва аз ноҳияи ҷалолиддини балхӣ 25 000 дона капсулаҳои прегабалин дарёфт ва мусодира карда шуданд ки дар маҷмӯъ 1 114 800 донаро ташкил медиҳанд. воқеан бо мусодира ва пешгирӣ аз панҷшавии ин миқдор доруҳои психотропии прегабалин аз эҳтимоли гирифторшавии шумораи зиёди ҷавонону наврасон ба бемориҳои мушкилдавои нашамандӣ пешгирӣ карда шуд. бо дар назардошти далелҳои ҷамъовардашуда нисбати паҳнкунандагони асосии моддаҳои психотропии прегабалин худбидӣ нуфумеҷон ва аҳрору сабурҷон ки бо роҳи қочоқ ба воридот ва паҳнсозии моддаҳои психотропӣ машғул буданд, аз тарафи прокуратураи шаҳри Душанбе бо моддаи 289 қисми 3 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, номбурдагон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. ҳамзамон нисбат ба аъзоёни дигари паҳнкунандагони моддаҳои психотропӣ протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда, бо қарорҳои суд ҷаримабандӣ карда шудаанд. аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки зимни муомилот ва хариду фурӯши моддаҳои психотропӣ талаботҳои қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистонро қатъиян риоя намоянд. воқеан боиси ташвишу нигаронист ки мутаассифона баъзе аз наврасон ҳатто хонандагони муассисаҳои таълимӣ аз беназоратии волидайни худ истифода бурда ба истеъмоли ин маводи сахттаъсир майл пайдо карданд. тибқи хулосаи мутахассисони соҳа, истеъмоли мунтазам, ғайримақсаднок ва бетавсияи табибон шахсро метавонад ба бемориҳои мушкилдаво гирифтор созад. бо таҳлили вазъи нигаронкунандаи панҷшавии воситаҳои гуногуни нашадор ва маводҳои психотропӣ шаҳрвандонро мебояд дар баробари мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо иҷрои қарзи шаҳрвандӣ ва бо масъулияти ҷиддӣ бар зидди ин омили номатлуб мубориза бурда пеши роҳи он гирифта шавад. танҳо дар ҳамбастагӣ метавон солимии ҷомеа ва ояндаи дурахшони ҷавононро таъмин намуд. ҳамасола 15 март дар саросари ҷаҳон аз ҷумла дар Тоҷикистон рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон таҷлил карда мешавад. дар ҳамин замина ҷиҳати амалӣ намудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон як қатор санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ қабул гардид. қонуни мазкур ки 1 декабри соли 2004 қабул гардидааст, ба ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои истеъмолкунандагон ва таъмини бехатарии молу маҳсулот равона шудааст. гузориши навбатӣ дар ин хусус. ин сана ба баландбардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ, ҳимояи манфиатҳои истеъмолкунандагон ва беҳтар намудани сифату бехатарии маҳсулот равона гардидааст. дар ҳамин замина кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба ин рӯз як қатор чорабиниҳои таблиғотию фаҳмондадиҳиро роҳандозӣ намуд. мутахассисони кумита дар якҷоягӣ бо марказҳои минтақавии он дар вилоятҳо ва марказҳои таъмини бехатарии озуқаворӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, дар бозорҳо, марказҳои савдо ва дигар нуқтаҳои хизматрасонӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. аз ҷумла бо иштироки масъулин дар ҳудуди бозори Меҳргон чунин тадбир роҳандозӣ гардид. зимни баргузории ин чорабиниҳо ба фурӯшандагон ва соҳибкорон тавсия дода мешавад ки ҳангоми пешниҳоди маҳсулоти хӯрокворӣ талаботи бехатарии озуқаворӣ ва меъёрҳои санитарию гигиениро қатъиян риоя намоянд. ҳамчунин ба аҳолӣ фаҳмонда мешавад ки ҳар як истеъмолкунанда ҳуқуқ дорад маҳсулоти босифат ва бехатар харидорӣ намояд. дар марказҳои таъминоти бехатарии озуқаворӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ вобаста ба самти ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон дар ин рӯзҳо як қатор чораҷӯиҳоро ба анҷом расонда истодаанд. аз қабили корҳои машваратӣ, таблиғотӣ ва бо буклетҳо дар самти паҳн гардидани бемориҳо тавассути маҳсулотҳои хӯрокворӣ чораҳои назаррасро анҷом дода истодаанд.
ҳамзамон дар корхонаи воҳиди давлатии бозори саховат низ чунин иқдом бо фурӯшандагон ва харидорони бозор гузаронида шуд. дар доираи чорабинии мазкур мутахассисон бо сокинон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида оид ба пешгирии бемориҳое ки метавонад тавассути маҳсулоти хӯрокворӣ паҳн шавад маълумоти муфид пешниҳод намуданд. бояд ҳамаи шаҳрвандони ҷумҳурӣ ҳуқуқҳои худро донанд. корҳои таблиғотӣ аз тарафи кормандони кумита пешниҳод мегардад. бояд ҳамарӯза корбарӣ карда шавад ва бисёр корҳое ҳастанд ки мо чораҳои зарурӣ меандешем, ҳамарӯза корбарӣ менамоем ва фаҳмондадиҳо дар ин самт аз тарафи кормандони озмоишгоҳи ташхиси беҳдошти байторӣ ва марказҳои таъминотии шаҳру ноҳияҳо гузаронида мешавад. мақсади асосии чунин чорабиниҳо баландбардоштани сатҳи огоҳии аҳолӣ, риояи талаботи қонунгузорӣ аз ҷониби соҳибкорон ва таъмин намудани амнияти озуқаворӣ дар кишвар аст. мутахассисони кумитаи бехатарии озуқаворӣ изҳор доштанд ки танҳо дар сурати риояи талаботи санитариву бехатарӣ метавон саломатии аҳолиро ҳифз намуда аз ҳуқуқи истеъмолкунандагон ҳимоя кард. тозагӣ ва риояи қоидаҳои беҳдоштӣ яке аз омилҳои муҳими ҳифзи саломатии ҷомеа ба шумор меравад. бо ҳамин мақсад дар ноҳияи абдурахмони ҷомӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ барои баланд бардоштани сатҳи фарҳанги санитарӣ байни аҳолӣ ва соҳибкорон роҳандозӣ гардиданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. дар баробари вусъати корҳои ободониву созандагӣ бо мақсади фароҳам овардани муҳити бехатару тоза ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ, мутахассисони маркази назорати давлатии санитариву эпидемиологии ноҳияи абдурахмони ҷомӣ пайваста дар байни аҳолӣ, кормандон ва соҳибкорон чорабиниҳои фаҳмонидадиҳӣ баргузор менамоянд. ин тадбирҳо тибқи нақшаи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон роҳандозӣ гардида ба баланд бардоштани фарҳанги санитарӣ, таъмини тозагиву тартибот ва фароҳам овардани шароити бехатарӣ хизматрасонӣ барои сокинон равона шудаанд. дар ҷараёни корҳои фаҳмонидадиҳӣ мутахассисон ба соҳибкорон ва кормандон тавсияҳои мушаххас оид ба риояи талаботи санитарӣ гигиенӣ пешниҳод намуданд. аз ҷумла таъкид гардид ки нигоҳ доштани тозагӣ дар марказҳои савдо ва хизматрасонӣ, истифодаи маҳлулҳои безараргардонанда ва назорати доимии ҳолати санитарӣ ба пешгирии паҳншавии бемориҳои сироятӣ мусоидат менамояд. ин тадбирҳо на танҳо ба ҳифзи саломатии аҳолӣ мусоидат мекунад, балки муҳити кориву хизматрасониро барои харидорон ва кормандон беҳтар мегардонад. мавриди зикр аст ки дар аксар муассисаҳо ва корхонаҳои ноҳияи абдурахмони ҷомӣ баъд аз баргузор гардидани чунин суҳбату вохӯриҳои фаҳмонидадиҳӣ, корҳои ободониву тозакорӣ оғоз гардида риояи меъёрҳои беҳдоштӣ ҷиддӣ таъмин карда мешаванд. мутахассисони маркази назорати давлатии санитариву эпидемиологии ноҳияи абдурахмони ҷомӣ таъкид менамоянд ки раванди фаҳмонидадиҳӣ минбаъд низ идома ёфта, субъектҳои хоҷагидор бояд ҳамеша талаботи санитарӣ гигиениро риоя намоянд. дар маҷмӯъ чунин тадбирҳо дар таъмини тозагии муҳити зист, ободонии маҳал ва беҳтар намудани сифати зиндагии аҳолӣ нақши муҳим дорад. зеро баланд бардоштани сатҳи фарҳанги санитарӣ на танҳо барои истиқболи ҷашнҳо, балки барои ҳифзи саломатӣ ва амнияти ҳаррӯзаи сокинон аҳамияти аввалиндараҷа дорад. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ниҳодҳои дахлдор барои аз байн бурдани фурӯши молу маҳсулоти пастсифат ва ғайристандартӣ, ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва пешгирии бемориҳои сироятӣ корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монда пайваста тадбирҳоеро амалӣ мекунанд ки баҳри солимии аҳолӣ равона шудааст. ин навбат кормандони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилоят дар байни аҳолӣ оид ба пешгирии бемории ботулизм корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монданд. гузориши ҳамкоронамон.
пешгирии фурӯши маҳсулоти пассифат, муҳлати истеъмолаш гузашта, хуруҷи бемориҳои сироятӣ, заҳролудшавӣ аз маводи ғизоӣ, бартараф намудани камбудиҳо, риояи қоидаҳои беҳдошти шахсӣ ва ҷамъиятӣ аз ҷумлаи масъалаҳоест, ки роҳбарият ва кормандони Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Суғд зимни суҳбату вохӯриҳо бо соҳибкорон, фурӯшандагони марказҳои савдо ва кормандони соҳаҳои маорифу тандурустӣ ва аҳолии шаҳру ноҳияҳо мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. зимни суҳбату вохӯриҳо хусусан ба масъалаи пешгирии бемории ботулизм таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида, ба аҳолӣ шарҳ дода шуд, ки истеъмоли консерваҳои бо сарпӯши варам карда, бӯи нохуш ё таъми шубҳанок метавонад ба оқибатҳои вазнин оварда расонад. мутахассисон таъкид намуданд, ки ҳангоми пайдо шудани нишонаҳои аввалини заҳролудшавӣ, шаҳрвандон бояд бетаъхир ба муассисаҳои тиббӣ муроҷиат намоянд. ҳангоми ба фурӯш баровардани маҳсулотҳо дар маҷмӯъ ба муҳлати истеъмоли он ва ба сифати маҳсулот яъне ки аҳамияти ҷиддӣ дода шавад ва ҳамзамон ба аҳолии вилояти Суғд тавсияҳо дода шуд, ки ҳангоми харидорӣ кардани маҳсулотҳои қаннодӣ, маҳсулоти консервашудае ки ниёз ба он зиёд мешавад, аз фурӯшандаҳо сертификати мутобиқати он талаб карда шавад. ташаккули тарзи ҳаёти солим ва муносибати масъулиятнок нисбат ба саломатӣ ба сатҳи маърифату маданияти ҳар шахс вобаста аст. бинобар ин солим будан бояд талаботи ботинии ҳар инсон бошад. чунин андеша ва амал намудан дар асоси маслиҳату машварати мутахассисон, ки дар раванди чорабиниҳои тарғиботӣ аз ҷониби кормандони Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Суғд бо сокинон иброз гардид, дар ташаккули тарзи ҳаёти солим нақши муҳим дорад. ёдовар мешавем, ки давоми моҳи декабри соли 2025 ва 2 моҳи сипаришудаи соли равон чунин суҳбату вохӯриҳо дар 18 шаҳру ноҳияҳо доир гардида, аз ҷониби масъулони Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Суғд риояи талаботу меъёрҳои муқарраршуда дар муассисаҳои таълимию тандурустӣ, коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ, бозору марказҳои савдо ва дигар иншооти муҳими хӯроки умум ҳатмӣ арзёбӣ гардид. дар ҷамоати шаҳраки Мирзо Турсунзодаи ноҳияи Рӯдакӣ даври аввали озмуни ҷумҳуриявии катбонуи беҳтарин баргузор гардид. иштирокчиён аз рӯи 6 номинатсия маҳорат озмуда, ҳар як баромад бо омодагии ҷиддӣ ва эҷодкории хоса пешниҳод гардида, сатҳи баланди масъулиятшиносӣ ва завқи зебоипарастии бонувонро нишон дод. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар фазои идона ва пурнишод дар ноҳияи Рӯдакӣ даври аввали озмуни ҷумҳуриявии катбонуи беҳтарин бо ибтикори шуъбаи кор бо занон ва оилаи ноҳия бо шукӯҳ баргузор гардид. чорабинӣ ба саҳнаи воқеии намоиши ҳунар, завқ, маҳорати баланди катбонуӣ ва эҳтиром ба арзишҳои миллӣ табдил ёфта, бори дигар нақши муассири занро дар рушди фарҳангу маънавиёти ҷомеа бозгӯ намуд. ҳадафи аслии озмун танҳо рақобат набуда, пеш аз ҳама эҳёи анъанаҳои неки миллӣ, зинда гардондани таомҳои суннатии тоҷикӣ, тарғиби фарҳанги волои дастархонороӣ ва баланд бардоштани маърифати хонаводагӣ мебошад. инчунин озмун ба таҳкими мақоми зан дар ҷомеа, ҷалби бонувони соҳибҳунар ба фаъолияти эҷодиву истеҳсолӣ, фароҳамсозии ҷойҳои нави корӣ ва омода намудани ҷавондухтарон ба ҳаёти мустақилона замина мегузорад. катбонуҳои ҳунарманд бо дастархонҳои ороста, таомҳои миллии болаззат ва ороиши зебову мутаносиб ҳунари асили тоҷиконро муаррифӣ карданд. ҳар як дастархон таҷассумгари таърих, фарҳанг ва завқи баланди катбонуи тоҷик буда, меҳру муҳаббат ба арзишҳои хонаводагӣ ва суннатҳои аҷдодиро инъикос менамуд. муаррифии таомҳои гуногун, аз ҷумла хӯрокҳои миллии қадимӣ, диққати ҳайати ҳакамон ва ҳозиринро ҷалб намуда, фазои озмунро боз ҳам гарму самимӣ гардонд. иштирокчиён аз ҷамоати шаҳраки Мирзо Турсунзода аз рӯи 6 номинатсия маҳорат озмуданд. ҳар як баромад бо омодагии ҷиддӣ ва эҷодкории хоса пешниҳод гардида, сатҳи баланди масъулиятшиносӣ ва завқи зебоипарастии бонувонро нишон дод. ҳамзамон барномаи рангини консертии бахши фарҳанги ноҳия ба маҳфил ҳусни дигар зам намуда, бо суруду таронаҳои дилнишин фазои идонаро боз ҳам рангорангтар сохт. озмуни катбонуи беҳтарин ҳамчун иқдоми муҳим дар самти арҷгузорӣ ба мақоми зан ва таҳкими арзишҳои миллӣ арзёбӣ гардида, баргузории он дар дигар ҷамоатҳои ноҳия низ идома хоҳад ёфт.
ин иқдом барои рушди фарҳанги миллӣ ва баланд бардоштани нуфузи зан дар ҷомеа заминаи мусоид фароҳам меорад. истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ на танҳо ба устувории низоми энергетикӣ мусоидат мекунад, балки ба коҳиш ёфтани талафоти барқ ва истифодаи дурусти он замина мегузорад. бо мақсади истифодаи оқилона ва самараноки нерӯи барқ, инчунин пешгирӣ аз қонуншиканӣ, кормандони агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои фаҳмондадиҳиро пурзур кардаанд. баҳри пешгирӣ аз қоидавайронкуниҳо, кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд рафти истифода аз энергияи барқ, пайвасти ноқилҳо ба кор бурдани таҷҳизоти каммасраф, таъмини бехатарӣ ҳангоми сохтмони биноҳои баландошона дар шаҳри Бӯстон корҳои мушоҳидавию фаҳмондадиҳӣ доир намуданд. таъкид бояд намуд, ки дар шаҳри Бӯстон бо раванди корҳои бунёдкорию созандагӣ, сохтмони биноҳои баландошонии истиқоматӣ, корхонаҳои саноатӣ зиёд шуда, иҷрои корҳо, арматурбандӣ, васлгарӣ аз тарафи бинокорон ба воситаи таҷҳизоти барқӣ анҷом дода мешавад. аз ин рӯ риояи талаботи бехатарӣ, пайвасти ноқилҳои барқӣ аз талаботи асосӣ маҳсуб меёбад. дар рафти корҳои мушоҳидавӣ фаҳмондадиҳӣ дар бархи ҳолат дар биноҳои баландошонии истиқоматӣ пурра риоя нашудани қоидаҳои истифодаи қувваи барқ муайян шуда ба пудратчиёни биноҳо, ширкатҳои сохтмонӣ фаҳмонида шуд, ки корҳоро мувофиқ ба талаботи соҳа ба роҳ монанд. дар ин замина ба бинокорон низ дастурамали корӣ, бехатарӣ ҳангоми истифодаи таҷҳизоти барқӣ фаҳмонида варақаҳои иттилоотӣ тақдим гардид. ҳамзамон бо мақсади пешгирӣ аз қонуншиканиҳо, тарғиби манфиати истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ дар оила вақти кор, истифодаи таҷҳизоти каммасраф, манфиати насби панелҳои офтобӣ дар донишкадаи кӯҳии металлургияи Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Бӯстон пас аз анҷоми дарсҳо бо омӯзгорону донишҷӯён ҳамоиш доир шуд, ки дар рафти он намояндагони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ва ширкаткунандагон вобаста ба тадбирҳои амалии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, бунёд, таҷдиди нерӯгоҳҳои барқи обӣ, тадбирҳо ҷиҳати истифодаи имкониятҳо дар самти тавлиди энергияи офтобӣ баромад намуда, таъкид доштанд, ки вобаста ба тағйирёбии иқлим, камборишӣ ва зиёд шудани талабот ба энергияи барқ ҳамагонро зарур аст, ки дар истифодаи он масъулияти баланд дошта бошанд. корҳои фаҳмондадиҳӣ ба халқкунандагони ихтисосҳои соҳаи энергетика аз ҷумла донишҷӯёни равияи таъминоти корхонаҳои саноатӣ бо барқ, равияи воситаҳои назорати истифодаи электроэнергия гузаронида шуд. инчунин дар чорабинӣ шаҳрвандон низ иштирок доштанд. бино ба иттилои масъулини раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд, давоми моҳи феврал дар шаҳри Хуҷанд ва Бӯстон 57 қоидавайронкунӣ аз меъёри мувофиқи шартнома пешбинишуда зиёд истифода бурдани қувваи барқ, риоя накардани қоидаю талаботи муқарраршуда аз тарафи корхонаю ташкилот ва муассисаҳо ошкор нисбати шахсони ба қоидавайронкунӣ роҳ дода чораҳои қонунӣ андешида шудааст. аз ин рӯ тадбирҳои фаҳмондадиҳӣ байни аҳолӣ, кормандони корхонаву муассисаҳо, тақсими варақаҳо бо мақсади риояи қоидаҳо ва пешгирӣ аз қонунвайронкуниҳо амалӣ карда мешавад. кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ дар шаҳри Ҳисор бо мақсади пешгирии қонуншиканиҳо ва истифодаи самараноки нерӯи барқ бо аҳолӣ ва масъулони корхонаву ташкилот корҳои профилактикӣ ва фаҳмондадиҳӣ гузаронданд. зимни баргузории чунин чорабинӣ ба сокинон оид ба риояи қоидаҳои истифодаи нерӯи барқ, пешгирии талафоти барқ ва оқибатҳои истифодаи ғайриқонунии он маълумот ва тавсияҳои зарурӣ пешниҳод гардид. ҳамзамон дар рафти санҷишҳо аз ҷониби кормандони агентӣ як қатор ҳолатҳои қонуншиканӣ дар самти ғайриқонунӣ истифода бурдани нерӯи барқ аз ҷониби баъзе корхонаву ташкилот бахусус дар пойгоҳҳои обкашии шаҳри Ҳисор ошкор карда шуд. дар пойгоҳҳои обкашии мазкур муайян гардид, ки тамғаи яккаратаи ҳисобкунаки барқӣ дар қайди барномаи биллингӣ вуҷуд надошта, ҳолати бехатарии он ба талабот ҷавобгӯ нест. нисбат ба шахсони масъули се пойгоҳи обкашӣ, ки дар ҳолати садамавӣ қарор доштанд, ҳамчунин нисбати сарнозир ва назоратчии зеристгоҳҳои мазкур тибқи талаботи қонунгузорӣ протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуданд. масъулин таъкид намуданд, ки чунин корҳои назоратӣ ва фаҳмондадиҳӣ минбаъд низ идома ёфта ҷиҳати истифодаи оқилона ва сарфакоронаи нерӯи барқ тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд.
тарбияи мутахассисони баландихтисос ва ҷавобгӯ ба талаботи бозори меҳнат ҳамеша дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар қарор дорад. дар ҳамин замина дар муассисаи давлатии агентии миллии созмони байналмилалии рақамгузории стандарти китоб хонаи китоби тоҷикистони вазорати фарҳанг филиали кафедраи китобхонашиносӣ ва библиографишиносии донишгоҳи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи мирзо турсунзода ифтитоҳ гардид. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар муассисаи давлатии агентии миллии созмони байналмилалии рақамигузории стандарти китоб хонаи китоби тоҷикистони вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон филиали кафедраи китобшиносӣ ва библиографияшиносии донишгоҳи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи мирзо турсунзода ифтитоҳ гардид. дар маросим намояндагони вазорати фарҳанг инчунин олимону мутахассисони соҳа ва донишҷӯён иштирок намуданд. иброз гардид ки тарбияи мутахассисони баландихтисос ва ҷавобгӯ ба талаботи бозори меҳнат ҳамеша дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар қарор дорад. масъулин таъсиси филиали кафедраро иқдоми муҳим барои таҳкими ҳамкории муассисаҳои илмию таълимӣ ва рушди соҳаи китобдорӣ арзёбӣ карданд. дар идома олимон ва мутахассисони соҳаи китобдорӣ андешаҳои худро баён намуда ифтитоҳи филиали кафедраи мазкурро қадами муҳим дар роҳи омодасозии мутахассисони соҳавӣ номиданд. бояд зикр кард ки муассисаи давлатии хонаи китоби тоҷикистон ҳамчун маркази библиографияи давлатӣ ва омори матбуот дар ҷумҳурӣ фаъолият дошта яке аз муассисаҳои пешсафи соҳаи китобдорӣ ва библиография ба шумор меравад. дар ин муассиса таҳияи солномаи матбуоти ҷумҳурии тоҷикистон, феҳристи китобҳои ҷумҳурии тоҷикистон ва нашри дастурҳои библиографию методӣ ба роҳ монда шудааст. ҳадаф аз таъсиси филиали кафедра фароҳам овардани имконияти бештари омӯзиши амалӣ барои донишҷӯён, шиносоии онҳо бо технологияҳои муосири соҳавӣ ва омодасозии мутахассисони баландихтисос барои рушди соҳаи китобдорӣ дар кишвар мебошад. масъулони шӯъбаи маориф ва муассисаҳои таълимию томактабии ноҳияи Фархор заминҳои назди муассисаҳоро самаранок истифода намуда ҳамасола аз он ҳосили хуби маҳсулот ба даст меоранд. аллакай дар қитъаҳои назди аксар муассисаҳо кишти зироат ва бунёди боғ ба анҷом расида барои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ тадбирҳои зарурӣ андешида истодаанд. тафсилоти бештари мавзӯъ дар таҳияи ҳамкоронамон. вобаста ба истифодаи самараноки қитъаҳои замини назди коргоҳу корхона ва ташкилоту муассисаҳо дар муассисаҳои таълимии ноҳияи Фархор масъулон пайваста тадбирҳои саривақтӣ меандешанд. маорифшони ноҳия бо дарки он ки имрӯзҳо талабот ба маводи озуқа бештар аст, қитъаҳои замини назди муассисаро мақсаднок истифода бурда намудҳои гуногуни зироати кишоварзиро кишту парвариш менамоянд. аллакай масъулону хоҷагидорони аксар муассисаҳои таълимии ноҳия кишти картошка ва дигар нонгӯи зироати кишоварзиро анҷом дода истодаанд. заминҳои назди ҳавли муассисамонро самаранок истифода бурда, яъне кишти зиёратҳои гуногун мекунем, маҳсулоти онро гирифта ба ошхонаи мактаб самаранок истифода мебарем. дар қитъаҳои замини назди аксар муассисаҳои таълимии ноҳияи Фархор бунёди боғҳои иборат аз ниҳолони мевадиҳанда, кишту парвариши сабзавот ва дигар нонгӯи зироати кишоварзӣ бештар гардидааст ки ин раванд бевосита шаҳодати эҳсоси баланди масъулияти маорифчиён дар таъминоти озуқаворӣ ба шумор меравад. дар назди муассиса таҳсилоти рақами 3 гектара 70 сотиха аст. 70 сотиха боғ кардагим 2025 2026 як гектари дигара барои боғ тайёр кардагим ҳозирашда 20 сотихи дигар дар карчука 10 сотихда макаӣ кардагим. ҳосили хуб ба даст меорем. соли гузашта мо гирифта будем карчука гирифта будем, каду корида каду гирифта будем, макаӣ корида будем. ҳосили ба даст овардамона дар ошхона сарфаш мекунем. бо дарки баланди муҳимияти истифодаи ҳар порча замин масъулони муассисаҳои таълимию томактабии ноҳия муваззаф гардиданд то ба рушди соҳаи кишоварзӣ беш аз ҳар вақти дигар диққати аввалин дараҷа дода кишти зироат ва истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро боз ҳам зиёд намоянд ва эҳтиёҷоти муассисаашонро дар ин самт таъмин намоянд. таи чанд сол боз инҷониб маъмурият ва омӯзгорону кормандони хуҷагиҳои муассисаҳои таълимӣ бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда дар заминҳои назди муассисаҳо ба кишту парвариши номгӯи зиёди зироати кишоварзӣ машғул мешаванд ки дар натиҷаи заҳмати зиёди дастаҷамона ба гирифтани ҳосили фаровон ноил мегарданд. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Фархор, ахбор. диабети қанд яке аз бемориҳои музмини паҳншуда дар ҷаҳон мебошад ки ҳангоми баланд шудани сатҳи глюкоза
дар хун ба вуҷуд меояд. агар диабети саривақт ташхис ва назорат нашавад, метавонад ба дил, гурда, чашм ва асабҳо осеби ҷиддӣ расонад. мутахассисон мегӯянд, ки пешгирии беморӣ аз риояи ғизои солим, фаъолияти ҷисмонӣ ва назорати мунтазами сатҳи қанд дар хун оғоз меёбад. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши навбатӣ. диабети қанд имрӯз яке аз бемориҳои панҷшуда ва ташвишовар дар соҳаи тандурустии ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад. ин беморӣ ба гурӯҳи бемориҳои музмин дохил шуда ба раванди мубодилаи моддаҳо дар организми инсон таъсири ҷиддӣ мерасонад. мутахассисони соҳаи тиб бар он назаранд, ки сол шумораи гирифторон диабети қанд дар ҷаҳон афзоиш ёфта истодааст ва он ба яке аз мушкилоти муҳими иҷтимоӣ ва тиббӣ табдил гаштааст. диабети қанд беморие мебошад, ки бо баланд шудани сатҳи глюкоза дар хун тавсиф мешавад. сабаби асосии ин ҳолат норасоӣ ё фаъолияти нодурусти гармони инсулин мебошад. инсулин гармоне аст, ки аз тарафи ғадуди зери меъда истеҳсол шуда вазифаи асосии он танзими сатҳи қанд дар хун мебошад. ҳангоми кам истеҳсол шудани инсулин ё дуруст фаъолият накардани он, қанд дар хун зиёд мешавад ва ба узвҳои гуногуни бадан таъсири манфӣ мерасонад. тибқи маълумоти мутахассисони соҳаи тандурустӣ, диабети қанд асосан ба ду намуди асосӣ ҷудо карда мешавад. диабети нави якум бештар дар кӯдакон ва ҷавонон ба назар мерасад. дар ин ҳолат бадани инсон қариб ки инсулин истеҳсол намекунад ва бемор маҷбур мешавад, ки барои нигоҳ доштани сатҳи мӯътадили қанд дар хун аз доруҳои махсус ва тазриқи инсулин истифода барад. нави дуюми диабети қанд бошад, бештар дар байни калонсолон мушоҳида мешавад. ин намуди беморӣ асосан дар натиҷаи тарзи ҳаёти нодуруст, камҳаракатӣ, ғизои носолим ва вазни зиёдатӣ ба вуҷуд меояд. дар чунин ҳолат организм инсулин истеҳсол намекунад, аммо ҳуҷайраҳои бадан ба таъсири он пурра вокуниш нишон намедиҳанд. диабети қанд ин бемории музмин буда дар натиҷаи вайрон шудани мубодилаи карбогидратҳо ба амал меояд, ки ба баланд шудани сатҳи қанд дар хун ва пайдошавии қанд дар пешоб мегардад. сабабҳои асосии диабети қанд ин норасогӣ ё паст будани таъсири гормони инсулин мебошад, ки дар бета ҳуҷайраҳои ғадуди зери меъда ҳосил мешаванд. намудҳои асосии диабети қанд ин диабети қанди навъи 1, диабети қанди навъи 2 ва диабети ҳомиладорон мебошад. диабети қанд ин бемории идорашаванда мебошад. бо истифодаи дурусти дорувориҳои қандпасткунанда, инсулин, назорати мунтазам ва бурдани тарзи ҳаёти солим шахсон метавонанд зиндагии фаъол ва ором дошта бошанд. агар назорати диабети қанд дуруст бурда нашавад, он метавонад ба оризаҳо оварда расонад. мутахассисон омилҳои гуногунеро, ки метавонанд ба пайдоиши диабети қанд мусоидат намоянд, номбар кунанд. яке аз омилҳои асосӣ ирсият мебошад. агар дар оила шахсони гирифтори ин беморӣ бошанд, эҳтимоли гирифтор шудани дигар аъзои оила низ зиёд мегардад. илова бар ин ғизои нодуруст, истеъмоли аз ҳад зиёди шириниҳо, камҳаракатӣ, вазни зиёдатӣ, стресс ва баъзе бемориҳои дигар низ метавонанд сабаби пайдоиши диабети қанд гарданд. нишонаҳои диабети қанд низ гуногун буда метавонанд, аз ҷумла ташнагии зиёд, хастагии доимӣ, зиёд шудани иштиҳо, кам шудани вазни бадан, суст шифо ёфтани захмҳо ва паст шудани қобилияти корӣ аз нишонаҳои маъмули ин беморӣ ба ҳисоб мераванд. дар баъзе ҳолатҳо беморӣ метавонад бе нишонаҳои равшан инкишоф ёбад ва танҳо ҳангоми ташхиси тиббӣ муайян гардад. диабети қанд яке аз бемориҳои ҷиддиест, ки метавонад ба саломатии инсон таъсири манфӣ расонад. бо вуҷуди ин, бо риояи қоидаҳои тарзи ҳаёти солим, ғизои дуруст ва муоинаи саривақтии тиббӣ метавон хатари пайдоиши ин бемориро коҳиш дод. баланд бардоштани маърифати тиббии аҳолӣ ва таваҷҷӯҳ ба саломатӣ метавонад омили муҳими пешгирии диабети қанд ва дигар бемориҳои музмин гардад. табибон бар он назаранд, ки пешгирии диабети қанд аз табобати он осонтар ва муассиртар аст. барои пешгирии ин беморӣ риояи тарзи ҳаёти солим аҳамияти калон дорад. машғул шудан ба варзиш, сайругашти мунтазам, истеъмоли ғизои солим, кам шудани маҳсулоти дорои қанд ва равғани зиёд, инчунин нигоҳ доштани вазни мӯътадили бадан метавонад хатари гирифтор шудан ба ин бемориро кам намояд. бо мақсади сабзу хуррамгардонӣ ва иҷрои барномаи кабудизоркунии муҳити зист дар шаҳру ноҳияҳои кишвар маъракаи ниҳолшинонӣ идома дорад. дар ин тадбир намояндагони касбу кори гуногун ва доираи васеи сокинон иштирок намуда ниҳолони гуногуни ороишиву сояафкан ва мевадиҳанда шинонида шуд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд.
در اساس اکسیه 400 روزی تشبسکار اقدام حزبیان پایتخت برای تجلیل 35 سالگی استقلال دولتی و در دایره تطبیق اقدام رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی جهتی به شهر سبز تبدیل دادن پایتخت از جانب کمیته اجرایی حزب در شهر دوشنبه معرکه نهالشینانی در محله تلمن و کوهدامن ناحیه اسماعیل سامانی برگزار گردید. یادآور میشیم که چنین معرکه نهالشینانی در فصل زمستان و بهار جهت اعلام گردیدن سال 2026 سال وسعت دادن کارهای آبادانی و سازندگی و تقویت و تحکیم خودشناسی و خودآگاهی ملی راه اندازی می‌گردد. شنالیدن نهال‌های همیشه سبز و آرایشی در برابر حسن زیبا ضم نمودن به سیمای پایتخت این چنین جهت نگاه داشتن اکوسیستم زمین، حفظ محیط زیست و در مجموع به تطبیق استراتژی رشد اقتصادی سبز در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2023-2037 و برنامه دولتی عاید به کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 سهم می‌گذارد. یکی از سنت‌های نوروز بین المللی این وسعت کارهای صحرایی و سرسبز و خرمگردانی محیط زیست می باشد که در این سمت در ناحیه فیض‌آباد پیوسته تدبیرهای آبادانی عملی کرده می شود. نهالشینانی به استقبال این جشن باستانی و اجرای برنامه دولتی کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 در ناحیه وسعت داده شده تل و تپه‌ها و دو شفت شاهراه بین المللی پورا سبز پوش گردانیده می شود. در عملی سازی اقدام نوبتی نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه فیض‌آباد، کارمندان مؤسسه دولتی کمک اولیه طبی و سانیتری ناحیه و مسئولان ساحه معارف اشتراک نموده سهم خود را در آبادی و سرسبز و خرمگردانی این گوشه دیار گذاشتند. در شفت راه ماشینگرد زیاده از 400 بیخ درختی همیشه سبز ارچد شینوندیم. در آینده نقشه داریم که شینوندن درختان رو زیادتر کرده تاجیکستان عزیز را به کشور سبز تبدیل دهیم. در این موضوع کارمندان ساحه‌های اجتماعی و اقتصادی ناحیه زیاده از 400 بیخ نهال درخت همیشه سبز را با استفاده از توصیه عالمان ساحه کشاورزی شینانیدند و این تدبیر در تل و تپه‌های حدود ناحیه من بعد هم ادامه داده می شود. در معرکه نهال شینانی ساکنان دست جمعانه اشتراک فعال نموده در جایهای معین شده نهال درخت همیشه سبز شینانیدند و برای در آینده نگاهبین نونهالان و تأمین سبزش آنها چاره‌های ضروری اندیشیده خواهد شد. дар саҳифаи навбатӣ ҳамкоронамон шуморо бо хабарҳо аз хориҷи кишвар ошно месозанд. таваҷҷӯҳ намоед. дар Туркия заминларза бо қувваи 5 балба маълумат тибқи иттилои коршиносони соҳа заминларза дар умқи 6 километр дар шаҳри Никсар ба қайд гирифта шудааст. дар натиҷа мактабҳо ва боғчаҳои кӯдакон қисман хароб гардиданд. дар бораи осебдидагон ва фафтидагон маълумот вуҷуд надорад. перу давоми чанд рӯзи охир дучори обхезӣ ва ярчфароии шадид аст. дар натиҷа 50 нафар ба ҳалокат расида, 2 каси дигар беному нишон монданд. бориши аз меъёр зиёди борон боиси баланд гардидани оби дарёҳо гардид. зиёда аз 1000 хонаи истиқоматии сокинон пурра хароб гардиданд. иттилоъ расид ки офати табиӣ тақрибан ба 20 000 сокини маҳаллӣ зарар расонидааст. бар асари обхезӣ 1500 гектар киштзор нобуд гардид. бо сабаби вайрон гаштани роҳҳо кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ наметавонанд ба ҷои офати табиӣ ҳозир шаванд. австралия давоми чанд рӯзи охир дучори обхезии шадид аст. иттилоъ расид ки 2 нафар сайёҳи хориҷӣ дар ин офати табиӣ ба ҳалокат расиданд. мақомот изҳор кард ки сайёҳон ба самти Квинсленд равона буданд. дар натиҷа мошини онҳо зери об мондааст. садҳо сокинони минтақаҳои зарардида маҷбур шуданд ки хонаҳои истиқоматии худро тарк намоянд. маврид ба зикр аст ки дар австралия аз моҳи ноябр то моҳи апрел мавсими бориши борон аст ки ба обхезӣ ва ярчфароӣ оварда мерасонад. дар натиҷаи тағйирёбии иқлим пиряхҳои австрия дар ҳоли обшавӣ қарор доранд ки ба оби нӯшокӣ, энергетика ва дигар инфраструктур таъсири ҷиддӣ мерасонад. тибқи иттилои коршиносон 96 пиряхи австрия аллакай қисман об шуд. коршиносон изҳор карданд ки аз соли 2015 инҷониб швейтсария низ ба чунин ҳолат рӯбарӯ аст. дар он ҷо нисфи пиряхҳои хурд пурра об шуданд. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор.
ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.